алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай духтаро озимаш мода як нуқтаи савдора тавсия метиём. Ҳамаш борои турецкиян, бовар куненам қахушру ҳамаш бо новинкаян. Мана нархошон аз 100 сомон сар мешаду. Распродажа доран неҷ иқис мозма иёрам нишонтон метам. Аниё боша ҳамаш бори новинка якта ба якта нархоша мефаҳмонам. Иҷа бозори Корвонай тамошобинон тарафи Тилло бозор ҳафтум дарвоза дасти чап якум қатор. Мана нолевой қатор не якум қатор биёин духтаро. Анами нуқтаи савдора пайдо мекунен. Рақамошонам мемонам, касе да доставка дар корай нависед. Ина ипекои новинка платья ира бинен хушругиша бори Туркия. Нархшон чандай? 500 сомон шидагиай бинен. Дар ягон ҷо ин намуд ипек 500 сомон шумо намеёбен. Леки нуқтаи савдода ҳастай духтаро бора хичон мебиёранд. Ана бади платьяра бинен хушругиша. Ичандай? 650 сомони платьяи кабуд. Ана ино ҳамаш хеле абманкая. Хурем Султон. Иш двойка буда, иш абманка. Иш чанд сомон? Ино 550 сомони духтаро. Мана тоза турки стилора бисёр мепурсанд. Марҳамат биёен анами нуқтаи савдода киртои фасони туркира пайдо мекунен. Двойкашам аҷоибот хушрӯай нигоҳ кунен. Кардиган кати. Ана баъд анаира бинен. Қафассона ёзи хушрӯ бо нишон метам бинен. Ана духтарако инаира арусакоя метонанд пушанд. Ана ҳоҷаҳоя метонанд гиранд. Бинен чихе хушрӯ. Ира 1200 сомонда метиянд. Бинен двойкаяй. И накидкаша дигар чикатиям баъд ояндада мепушен духтаро. Марҳамат 1500 буд, ҳози 1200 метиянд. Марҳамат ҳози иҷада бисёраи новинка. Ҳамаша нишон метием. Ба ҳазур тамошо када интихоб кунед. Ина иноша бинен. Инаям двойкая диден кардиганкати. Иёям он 550 сомон. Иям 550 сомон. Ишам иша бинен духтаро қахушрувай. Ишам 550 сомон. Бо ҳамашон ҳамхе двойкаян кардиганкати. Иша бинен бо халатиш дар розай. Инам ҳамхе 550 сомон двойка. Мана иглшам ҳастай. Куртоҳошон аҷоибот хушрувай духтаро. Ана ина ино 650 ана. Анаи модело 650 сомонан. Мана хушругиша бинен тамошобино. Ҳозина бешул кадам нишон мети. Мана 650 сомон тоза турецки. Марҳамат иҷа интихоб бисёрай. Мана бинен аҷоибот. Анаи киртаям 650 сомонай. Ҳамаш вишифка духтаро. Ана баъдан бо ҳастай анаи модело ё чандан? Иам двойка духтаро 550 сомон. Мана тоза Дубай. Туркия, тоза Турки. Мана иша бинен иам 550. Иам кардиган катияй. Хушругишонда гап надорум духтаро фасонай. Ана баъд ё чандиян? 550 сомон ин хеле накидгоҳ ҳастай духтаро. Маникендам нишон метим бинен тозая сангошон. Ози маникендая мебинем. Ина духтаро бинен маникенда чихе хушрувай. Мана ира и қисми қафошай. Пешам нишон тиен қафошай. Ана и қисми пешиш духтарако. 550? 550 сомон. Марҳамат ина маникенодам. Ина ми ҳардуш 550 сомон аян. Ай киртаи сафед чи платья? И 650 сомон диден? Сафед ча бинен? 650 сомон. Ана баъд духтаро ира бинен. Иқаи хушрува. И чандай? Ха? 550 сомон духтаро фасониш. Ира кори дастияй. Мана ҳамхе чизои необычный мекованд баъзеҳо. Ира бинен чихе воимая бо нархиш духтаро и дига ҷо да 3000 леки иҷада 550 сомон. Ишам ана иш бо 450 сомон. Тамошо бино хушруги киртара бинен. Марҳамат барои ида ҳатман ҳамиҷа биёен харид кунен. Киртои фасони бад доран. Ҳамаш ҳозираш да бори новинкаяй нав овардан бора. Шумо размерора меёбен. Мана иша бо бинен 550 сомон. Мана двойка. Беҳтарин вариантҳо ҳастай бовар кунен. Ин иҷада бо ҳиҷобо ҳаст. Иша бо бинен двойкая. Ишам 550 яй? Ишам 550 сомон. Мана бинен бо вай дорад. Капюшон дорад.
диден ҳам куртаяй ҳам кардиган ай болош хушрӯй бадан духтарако ҳатман омада ай пеш бо хутон мустақилона тамошо кунен ана баъд бо и тараф да ҳиҷобо ҳастай инамҷа чӣ ҳиҷобе мебинен вишифкадорои хушрӯ 450 сомон мана ин нархат дар ягон ҷо пайдо намекунен биёен як бор ҳиҷобошона ай пеш тамошо кунен боварӣ дорам ки нархошон беҳтарин нархаш шумода маъқул мешава ира бинен духтаро фасониша мана 450 сомон гулош ҳар хелай ай бинен мана ҳама намуд гулошон ҳастай мана бинен болода инамино ҳамаш 450 сомон ҳиҷобои вишифкадори хушрӯ ана бо тамошобино хичонда нависен размерои майдаам доран калонам доран хичонда нависен бо шумода сурат мепартоен ана баъд паплинои фасон доран 250 сомон айҳози нишон метам бинен хушрӯгиша духтарако ино 250 сомон мана вишифка дора бо пешаш ази расветка дорада инаи моделиш бо дига хедиден 250 сомон мана бинен чихе фасонакан 250 сафедчам ҳастай тамошобино ина сафедчам бинен барои ҳоҷияҳо беҳтарин вариант ҳатман духтарако шумо бояд иҷа биёен борошона бинен барое ки и хеле борои арзон борои туркия ки и нарх додестиян ягон ҷода нестай ина нигоҳ кунед маникенда и тройкай чанд сумаям сафед 450 сомонаи тройкай тамошобино ина брук дора вай дора туника халат ана ина минора бинен чихе фасонакан ини паплино чи ини паплинош 450 сомон хулас бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум дарвоза дасти чап дуюм якум қатор духтаро ана баъд распродажа доран распродажаҳо духтарако иҷада ҳам двойка ҳастай ҳам туника ҳастай нархошон 100 сомон инамин тараф ҳамаш нархош 100 сомонияй анаи спорт стило двойко бошад 280 250 мана бинен иёра бинен хушрӯгиша и 450 500 сомоноҳо 280 сомону 250 сомон шидагиян духтарако ҳичи намешан двухниткаян мана качествоошта гап нест и 280 сумая мана дарозай айзону поёнай балиши меркаяй мана диден духтаро чихе хушрӯ мана 280 сомон иша бинен брюкошон кати